ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Бародарон, як хабари муфидро ба шумо пешкаш мекунем, таваҷҷӯҳ кунед. Телевизионҳои давлатӣ ва хабаргузорони давлатӣ гуфтанд, рӯзи 3 апрел вазорати тандурустӣ дар ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявии оид ба пешгирӣ ва паҳншавии коронавирус эълон кардааст, ки 29 апрел дар вилояти Суғд 10 нафар ва дар душанбе 5 нафар ба ин бемории нав мубтало шуданд. дар хабарҳо гуфта нашудааст, ки беморӣ кай ба ин афрод сироят гирифтааст. Маъруфҷон Хоҷибоев, муовини сардори раёсии тандурустии вилояти Суғд, ба суоле, ки 10 нафари гирифтори вирус дар Суғд оё аз хориҷ омаданд ва дар кадом беморхона бистариянд, ба ин саволҳо посух надод ва бо баҳонаи он ки аввал бояд дақиқ кунанд, нахост чизе бигӯяд. дар раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ҳам бошад, нахостанд ба инчунин саволҳо посух диҳанд. ҳукумат дастур додааст, ки аз ин баъд барои пешгирӣ аз сирояти вирус тамоми мардум ҳангоми омад ба берун ҳатман ниқоби тиббӣ бипӯшад. бо қарори ситоди ҷумҳуриявӣ барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз 4 майи соли 2020 таътили тобистона эълон карда шуд. имтиҳонҳои тобистонаи донишҷӯён аз рӯи рейтингҳои якум ва дуюм ҷамъбаст ва баҳогузорӣ карда мешавад. барои хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ҷамъбасти имтиҳоноти хатм то 15 майи соли 2020 пешбинӣ шудааст. дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурӣ бо нашри баёнияи расмӣ гуфт, президент Эмомалӣ Раҳмон барои пешгирӣ аз коронавирус, иҷрои тадбирҳои санитарию гигиенӣ, таъмиз кардани кӯчаҳои хиёбон, иншоот, манзилҳои зист, баргузор кардани корҳои фаҳмондадеҳӣ дар байни мардум барои риояи қоидаҳои гигиении шахсӣ ва иҷрои маслиҳатҳои мутахассисони соҳаи тиб супориш додааст. бародарон, ин буд хабари на он қадар хушимо. биёед дуо мекунем, ки аз ин сирояти вирус тамоми мардуми тоҷикро худованд нигаҳбон бошад.